ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созани хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай хуш омадем ба канали Сауду ТВ. Бардруи азизи канали Сауду ТВ ай агар фуратон ки хонаҳои арзон тамошо кунен Сауду ТЖ бизанен ана канали хонаҳои фурӯшӣ мешава. У канали якум ай и канали дуюм ай дӯстони азиз. Дар имрӯза навор ана Toyota Verso астай, Renault Laguna астай, Toyota Camry DSK астай, Opel Zafira мотоцикли фурӯшӣ, трактори фурӯшӣ, Opel Caravan, Daewoo Nexi, Daewoo Tico ва Mercedes рӯй кардаган. Бардруи азиз видео имрӯзаро тоғиша тамошо кунем. Боварӣ дорам ки нархи навош мода маъқул мешава. Агар ягон чи фурӯшӣ дошта бошед замин, хона, квартира, мошин, ҳамин рақамҳои дидесен дар рӯи экран, ҳамин рақамҳо дар рӯи экран ва барои харидоро рекламаш мекунам. Дӯстони азизи канали навай илтимос мекунам як дона лайкира бишхен. Касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. Дар ин канал мошинои арзон фақат мепартом. Меҳри макус сӯста. Салом алейкум бародаро, апа хӯрам ками мадури телефони бақат гирифтаги бародаро. Бародаро ғариб агар шумо мехарин дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чизо YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиже да YouTube бизанем бародаро. Канал дорум подписатсия кунед, лайкора бизанем бародаро. Ай пеш бим бародаро алиши болушим ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарин лабоҷо дар сафка бесплатна лабоҷ 28 на вилоят хатм ашотимо бародаро дар сафка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро лайкора бизане видеои нав мекунем шумо дамя номеремон 907 89 18 18 бародаро 300 сом мехари 400 сом мехари лобой хе телефон бародаро дорим лайкора бизане видеои нав мекунем бародаро шумо дамя бародаро ки кадои мақсад TikTok дорин YouTube надорин YouTube да телефон тиҷебза YouTube да бародаро канал дорум. дӯстони азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза. касе ки подписчики Сауду ТВ ай дӯстони азиз илтимос мекунам лайкора биҷухени канали нава я популяр мешава зури бад мешавада. дӯстони азиз трактори фурӯшӣ истеҳсоли Беларусия соли баромадаш 2007 сӯзишвории саралка 130 қувваи аспа дора коробкаш механик растамош кашидагӣ пулюки ана 4 корпуса дора мега адрес ноҳияи рӯдакида қарор доштай. нархи ҳамин трактор дӯстони азиз гуфта ки 180,000 сомонӣ бигӯ. бардруи азиз марҳамат касе да трактор дар кора истеҳсоли Беларусия 2007 сол занг зада маслиҳат кунед. номерои поёнгиш WhatsApp ҳам дора. бардруи азиз мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як мотоцикли арзони дига модароӣ кардаган бо диққат гӯш кунед. мотоцикли фурӯшии дӯстони азиз Супер Алмаз бидай 200 куба обши бардруи азиз 1000 километр мега гаштагия ягон расход надора мешини фақат ҳай мекунӣ. мотоцикл бардруи азиз дар ноҳияи Данғара қарор доштай деҳаи Лолазорда. ноҳияи Данғара деҳаи Лолазорда бидай нарша мега ки 14,000 сомонӣ. илтимос мекунам ки беҳуда занг назанед мега бардруи азиз ана касе харидор бошен ба занг бизанед 14,000 сомон дар ноҳияи Данғара занг бизанед харидори аниқ бихаренаш. бардруи азиз мегзарем ба 3 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунед. чӣ мошине ки дар кораетон комментарияда бинависен. агар мошин дар корам бошад дастгирӣ кунед. дӯстони азиз беҳтарин видео бинависен гапто надорам. бардруи азиз Opel Zafira ай Opel Zafira B соли баромадаш 2006 сӯзишвории саралка мотораш 1.9 коробкаш механик ҳуҷҷатош 1 сола то соли дига моҳи апрела ҳуҷҷат доштай. мошин тинич бардруи азиз 50% ай запаска баллон навай мега ай полша ҳай карда бурдагӣ эмшаб ба Тоҷикистона растамош кашидагӣ ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай. ягон камбудӣ надора бардруи азиз мегирӣ фақат ҳай мекунӣ мега. адрес дар шаҳри Душанбе қарор дора. мошин нархиш 64,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен арзон мешава бо. дӯстони азиз мегзарем ба 4 миллиони имрӯза. бардруи азиз хеле ки гуфтам канали навай Сауду ТВ ай агар фуратон ки канали Сауду ТЖ-ра тамошо кунед дар у канал хона мепартом дар канали Сауду ТЖ. дар ин канали Сауду ТВ фақат ана мошинои фурӯшӣ мепартом дӯстони азиз. хулоса канали навай дастгирӣ кунед дӯстони азиз. мошини фурӯшӣ ана Renault Laguna соли баромадаш 2004 сӯзишвориш дизел мотораш DVD коробкаш механик 6 скорусай мега документош 1 сола 100 километрда 5 литр ана бензин расход дора. адрес бадро шаҳри Душанбеда қарор доштай нархша 50,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бо арзон мекуна. ҳар ди номерош WhatsApp дора занг зада маслиҳат кунед.
ана ака шери нар мегзарем ба панҷум эълони имрӯза бо диққат гӯш ки як мошинчаи фасони хушуро гап мезанам. Мошини фурӯшии Toyota Camry 2 SK тоза дӯстони азиз, соли баромадаш 2011, сӯзишвориш бензин, мотораш 2.5, коробкаш автомат, 6 моҳ ҳуҷҷат тандировка дора мега, 5 моҳ мешава ки ай вагон гирифтагиемаш Россия рафта мега, барои ҳамон фурӯхтесем. Алишам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе ва шаҳри Бохтар. Адреси ин мошин бардрои азиз шаҳри Бохтар дар қарор дора, яъне ки Қирғанда, нархша 150,000 сомон мега, арзон мешава ва алишам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе ва шаҳри Бохтар. Занг зада ё алиш кинен ё бихарен. дӯстони азиз, мегзарем ба 6 эълони имрӯза. Ана бо диққат гӯш кинен. Toyota Versa дӯстони азиз, соли баромадаш 2006, 11 моҳагиай, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.8, коробкаш механик, растамошка шидагӣ мега, транзитай, старт-стоп доштай. Адрес дӯстони азиз ноҳияи Файзобод дар қарор дора, нархша 85,000 сомон мега, бо савдо мешава. дар тарафи ваҳдат ягон як хонагар мисол боша мега, болои мошин су метам. мақсад ин мошина мета болоиш сума мета. номерои телефонаш ҳаст дӯстони азиз, хай занг зада бо маслиҳат мекунен. мошинчаи хушрӯйне ки ана ака бачаёча ховуд набараки мегзарем ба 7 эълони имрӯза. ана бардруи азиз мошини десен Opel Astra F дар кузофи универсал, яъне ки караване дӯстони азиз, соли баромадаш 1993, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, рангаш серебристи, мотораш 1.6, коробкаш механик. сои мошин тагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, аккумулятораш навай, баллонош навай мега, мешини фақат ҳай мекунӣ, коробкаш ҳам мега 100%. нархи охираш дӯстони азиз 12500 сомон мега. нархи охираш 12500 сомон. илтимос мекунем бардрои азиз, ана числаи видеоро нигоҳ кунен, агар дер нашида боша ба занг бизанен. подписчикои ҷуни ширин, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. медонам ки ана Daewoo Nexia мисол маъқулайтона, барои ҳамун як Daewoo Nexia реклама мекунам. бо диққат гӯш кинен. мошини фурӯшии Daewoo Nexia, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин газ кор мекунам. ана кузов седана, ранги серебристи гуфтагия, абё мотораш 1.8 литр, коробкаш механик. сои мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, баллонои ақибаш мега лисияй, документош 2 моҳи дига мондагиай. мошин мега гаштесай, хубай состояниш, WhatsApp ҳамин номеро да ҳастай. мошин қарор дора бардрои азиз дар шаҳри ваҳдат, нархиш 12500 сомон мега, арзон мекуна. 12500 сомон. харидоро занг бизанед. дӯстони азиз, мо да ана мошинои қимат рӯй мекунанд, мошинои арзон рӯй мекунанд. ҳамуро ки шумо комментария да бинависен ки мисол мошинои арзон реклама кунам ё мошинои қимат, ҳамеша бинависен бардрои азиз. ман фақат мисол агар арзон бигӯен, арзон реклама мекунам, агар бигӯен ки не қиматҳо реклама мекунам бардрои азиз, барои ҳамун комментария да бинависен. дӯстони азиз, Daewoo Tico, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, рангаш мега синия, яъне ки ранги кабуд, абё мотораш 1 литр, коробкаш механик. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. адрес бардро шаҳри Душанбе дар қарор доштай, нархиш 15000 сомон. касе харидор бошен, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба 10 эълони имрӯза. касе тамошо кардесав, гоҳо ака тамошо кардесам, лайкҳоро бишхен. дӯстони азиз, дар комментария ягон чи бинависен, дастгирӣ кунен канали нава. бардрои азиз, Mercedes Benz ана E-класс, соли баромадаш 1987 мега, сӯзишвориш дизел, кузов седан, ранги сафед, абё мотораш 1.9 литр мега, коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега, кузов радной мега, мисол ягон ҷош тосидагӣ надора, пусидагӣ надошта мега, состояниш зурай, пул мисол дар кора мега. мошин қарор дора дар ноҳияи Кони Бодом, нарша бардрои азизам 21000 сомон мега, арзон мекуна бо. бардрои азизам, акаҳо додаро, раҳмат мегӯм барои дастгиритон, раҳмат ки то охири видеоро қатима тамошо карден. дӯстони азиз, чӣ мошине ки намондам, комментария да бинависен. ман дар видеои оянда насиб иншолло мошинои гуфтагитона мисол мадароӣ кардан, ман арзонтар барои шуморо реклама мекунам. дӯстони азиз, ва агар ягон кас мошин дошта бошен, чӣ намуд мошин дошта бошен, мақсад ана велосипедай, моторолай, чиз мисол мошине дошта бошен, камазай, ягон грузовой мошин дошта бошен барои фурӯш ё хона, замин, квартира, мақсад мадароӣ кунен. ин канали ма бардрои азиз
ана сохта шудаги барои мошинҳои арзон. И канал бардруи азиз хеле ки гуфтам Сауdo TV ай. Агар фуратон ки мисол хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунед, ана YouTube да Sауdo TJ бизанед, дар у канали Sауdo TJ хонаҳои фурӯшӣ мепартом, дар канали Sауdo TV мошинҳои фурӯшӣ. Бардруи азиз, ана касе то охири видеоро тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. Хоҳиш мекунам лайк ва подписатсияро аётон наброрен. Раҳмат мегӯм.